Мунтахаби Испания дар ин аср бештари вақт баромадҳои зебо дошт. Аз соли 2008 то соли 2012 қариб ҳар сол ҳам Мунтахаби Испания ва дастаҳои испанӣ ҷомҳои бузурги футболиро соҳиб мешуданд. давоми ин 4 сол Мунтахаб ва дастаҳои испанӣ 2 ҷоми Евро, 2 ҷоми Лигаи Қаҳрамонҳо ва 1 ҷоми ҷаҳонро ба даст оварда буданд. Он замон беҳтаринҳои ҷаҳон буданд ҳам гӯем хато намекунем. маҳз ҳаминро ба назар гирифта чемпионати дохилӣ бузингарони номдорро ба худ ҷалб сохт. монанди соли 2009 Ла Лига бо бузингарони Кака, Бензема, Игуаин, Агуэро, Анри, Хави, Ибрагимович, Раул, Иньеста ва албатта ки Криштиану Роналдо ва Лионел Месси машҳурият пайдо карда буд. вақте ки Эл Классико баргузор мешуд, тамоми ҷаҳон бо шавқ тамошо мекард, зеро рақобатҳо хело зебо мегузаштанд ки чизе ба он баробар набуд. ҳолати имрӯзаро дида гуфтан мумкин аст ки вазъ тамоман дигар шудааст. ба ҷуз мухлисони Реал Мадрид ва Барселона кам нафароне ҳастанд ки ба Эл Классико таваҷҷӯҳ доранд. дар Аврупо ҳам вазъ ҳамин хел аст. дар Лигаи Чемпионҳо имсол танҳо як даста тавонист то ба марҳилаи финалӣ расад. соли қабл ҳам ҳамин ҳолат ба вуқӯъ омада буд. танҳо як даста аз Испания дар якчорфинал иштирок мекард. хулоса кардан осон аст ки вазъияти дастаҳо аз 10 соли пеш тамоман бад шуда истодааст. давоми солҳои 2008 ва 2018 дастаҳои Испания 7 маротиба иштирокчии финали Лигаи Чемпионҳо буданд ва 5 тои он пайҳам солҳои 2013 то соли 2018 буданд. факт ҳам ҳаст ки 2 маротиба маҳз дастаҳои Испания бо ҳам дар финал рӯбарӯ шуда буданд. ана ҳамин сифатро он вақт дидан мумкин буд, вале имрӯз не. ин гуна нест. саволам мешавад ки сабаби ин дар чӣ аст? дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди таҷфут. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. сабаби якуми бад будани вазъи дастаҳои Испания ин COVID-19 мебошад. пандемия ба иқтисодиёти дастаҳои Испания хело бад таъсир расонд ва то ба ҳол зарар эҳсос мешавад. дастаҳои бузург ба монанди Реал Мадрид ва Барселона такони ҷиддие дар ин муддат карданд ва тасаввур кунед ки вазъи дастаҳои миёнаҳоли ин чемпионат чӣ шуда бошад. лига ҳам дигар коре дар ин бобат кардан наметавонад. Хавиер Тебас, президенти Ла Лига, кӯшиш дорад ки роҳбари сахтгир ва мисли аждаҳор бошад. ӯ якчанд чораҳои иқтисодиро ҷорӣ кардааст ки дастаҳо бо бастани шартнома бо бозингаронашон танқисӣ мекашанд. агар бо диққат назар карда бошед, Гави дар Барса бо рақами 30 мавсимро оғоз карда буд. баъдан дар нимаи мавсим ӯ рақами 6ро батан кард. ана чанд ҳафта баъд бошад, боз ӯро бо рақами 30 дидем. ҳамаи ин бо сабаби Тебасу нақшаҳои ӯ мебошад. лига ба Барселона иҷоза надод ки бозингари худро ба дастаи асосӣ шомил кунад. каталониҳо маҷбур шуданд ки ӯро дубора ба ҳайати ҷавонони худ номнавис кунанд. ин қарор маънои онро дорад ки Гави бояд Барсаро ё худ Ла Лигаро ба таври агенти озод дар охири мавсим тарк кунад. маҳз ҳамон қарори Тебас буд ки Месси Ла Лига ва Барселонаро маҷбуран соли 2021 тарк карда буд. Ла Лига ба қавли худашро бо дастони худаш нобуд карда истодааст. қоидаҳои ҷорикардаи онҳо бозингарони бо маҳоратро ба лигаҳои дигар бурда истодааст. агар бозингарони бо таҷриба ки раванд, пас куҷо ҷои рақобат кардан мемонад? давоми 4 сол Ла Лига бозингарони номдор Неймар, Криштиану Роналдо ва Лионел Мессиро ба Италияву Фаронса равон кард. роҳбарияти имрӯза Лигаи Испанияро бо дастони худашон маъюб карда истодаанд. оиди Роналдо ва Месси ки гуфтем бояд қайд кунем ки онҳо тӯли 9 сол якҷо буданд ва ҳамон солҳо Ла Лига беҳтарин лига ба ҳисоб мерафт. маҳз ин ду ситора буд ки ба Ла Лига спонсору мухлисону шӯҳрат зиёд гардида буд. онҳо дар алоҳидагӣ маблағҳои зиёд ва сармоягузориҳоро ба Ла Лига ҷалб карда буданд, вале шояд ин кор то ҷое дуруст набуд. лига онҳоро қадр накард ва баъди рафтани легендаҳо ҳолат ба харобӣ рӯй овард. лига ба Роналдо ва Месси чунон одат карда буд ки ба ҳаёти баъди онҳо ҳеҷ омодагие надида буданд. онҳо оиди сарпарастон ҳеҷ фикре накарданд. фикр накарданд ки оё Ла Лига боз ҳам ҷолибтар мешуда бошад ё не.
буҳрони дастаҳо амиқтар мешаваду ҳолати лига табоҳтар шудан мегирад. шумораи мухлисони диққатдошта ба чемпионати Испания рӯз то рӯз кам мешаванд. ба статистикаи солҳои охир назар кунем, агар одамон бештар ба серияи А рӯй овардаанд нисбат ба Ла Лига. чемпионати Италия бо ҳисоби миёна 29701 мухлис сари ҳар як бозӣ дорад, дар ҳоле ки Ла Лигаи Испания 28978 мухлис дар як бозӣ. акнун шумо дӯстон фикри худро нависеду гӯед ки кадом лигаро дар ҷаҳон беҳтарин мешуморед? оё ба ҷуз бозиҳои Барселона ва Реал Мадрид касе ҳаст ки дигар бозиҳои чемпионати Испанияро тамошо кунад? фикри худро дар комментария қайд кунед ва мунтазири наворҳои ҷадид бимонед.